Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле буд ки материалҳои қиматӣ, материалҳои хушрӯ шумода нишон надода будам ва бисёр ҳам навистам духтарако ки фақат распродажа нишон додестед, новинкора нишон тиед. Марҳамат, чунин набор пешниҳоди шумо мегардад духтаро. Ина паплинода сангои фасон, қолабои якнимазора комбахта задагем. Марҳамат, ҳамаш санги хамилёни якм сорчай. И чанд сомай? 250. Ина 250 сомонай. То охири навора тамошо кунед. Арзон таракошам ҳозир ҳастай. Бинед чӣ хел блеск метия? Мана гилша бинед. Ин новинкаи қолабаш. Ҳозир ҳамин қолаб бо арзонтаршам шумода нишон метиям. То охири навора тамошо кунед. Касе ки опт мегира бо арзон меша. Ин нархи донашай 250 сомон. Мана марҳамат иша бинед. Инаш боша 230 сомон. Ана инам дош 230 сомон. Аҷоиб сангаш бисёрай. Ай пеш мебини ягон материали қиматӣ вой маметова. Намеги паплинай. Инаи рангшам ҳастай. 230 сомони ино. Мана. Афсус ки ҳамаи у хушругиш, ҳамаи у блескои санго да видео намеояд. Чӣ хеле ки ай пеш ҳастай. Хе да видео намебиёяд, вале шумо дониста бошед ки беҳаду беҳад хушрӯай. Касоне ки барои тӯй рафтан мегиранд, марҳамат, киртаи хушрӯ, мисол паплинай гарм намешед, салқинакай аз анамино харидорӣ кунед. Мана 230 сомони инош. Ана баъд ҳозир дигар гулоша нишон метиям. Ана инамудуш аста и қолабуш бо камакак дигар таракай, ям ҳамун қолаби якнимазора комбахтай. Бинед санги хамилён ҳама ҷошта пурай. Марҳамат, нархи 220 сомон. Паплинакша бинед бо чӣ хел нежни хушрӯак, гилмайдаҳак. Ана баъд ҳаст аз 240 сомон. Ина инамудуш 240 сомон. Неабатиян материал ҷои холигӣ надорад. Сангаш беҳад бисёрай. Чанд пачка санг мерава. Нигоҳ кунед. Ҷои холигӣ нест. Диден тарако блескира бинед. Аҷоибай пеш бо. Боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. Духтаракое ки харидорӣ кардан мехоҳед. Ана ҳозир як комбахтгилаки дигар нишонтон метиҳам. И бо аҷоиботай. Материалшам хушрӯ хучам. И чанд сомай? 220 сомон. Нигоҳ кунед. Чӣ хел фасонак. Ина як гили хушрӯи дигар духтарако. Нигоҳ кунед. Чӣ хел фасонакай. Ина санга кошонам хамилёни якм сорт. Иш нархш чандай? 220 сомон. Дер накунед. Беҳад паплинакои хушрӯ. Ана ҳозир бо дигар хелшам нишон метиям. Ҳозир бисёртарам хеле рангакора мегиранд духтаро. Барои аввал ман кӯшиш мекунам ҳамин рангора шумода нишон тиям. Нигоҳ кунед. Диден чӣ хел хушрӯ чай. Иш чандай? Инам 220 сомон. Материалшира бо лёнай. Нигоҳ кунед. Иам 220 сомонай. Мана глакош, хидаш, сангаш, ҳама тарафа сангои якм сорт катиай. Ҳозир ҳамин қолаб биромадай санги дуюм сорт кати. Лекин аз мо нигоҳ кунед. Хамилёни тозаяй. Ана гила бинед. Чӣ хел фасонай. Духтарпӯшак. Марҳамат. Духтаракои азиз. Метавонед аз ин дархост кунед. И чанд пулай? 220 сомон. Ана қолаби новинкаи санкати. Мулоимакай материалаш. Хидаш нигоҳ кунед охи. Чӣ хел фасонай. Шобино ина ин намудаш 250. Ай я ранги дига ҳам дора. Марҳамат. Қолаби фасони хушрӯ. Ина диден? И рангшам бинед чӣ хел хушрӯай. Инорам якин гӯш кунед. Ина ҳозир уже ёра гирифтестан. Заказ кардан як рӯз мадан муҳлат битен сар. Тамошо бино. Фаҳмидена духтарако. Як рӯз ин вай мекунед. Як рӯз шумо агар харидорӣ карданӣ бошед, рақамҳои телефонтона имрӯз мадан менависед, пага баъд мебарандтона. Барое ки санг заданаш беҳад қиндай. Мана 250 сомон. Инаи бо дигар рангаш. Се ранг дорада? Се ранг дора. И қолаб чиста ай Дубай омадагай. Қолаби дубайский кати. Ина тамошо бино иша бине бо чӣ хел хушрӯай. Бо лёнай материалаш. Глакш аҷоибак нежный фасон.
Мана духтарако. И чанд сомай? 220 сомон. Марҳамат. Касе ки аз 5 либос зиёд мегира, аз ҳамин наворум. Бо арзон мешава. Мана. Иша миллион. Ира нишон додем. Я миллионай, хушруай, гили комбахтияй ва я ҳозимаш мода нишон дода будам. Ана баъдози бо як гили фасоҳони дигаша бинед. Я миллионай, а? Ина миллионай, нигоҳ кунед, чақа хушручай. И чанд сомай? Ям 220. Гили комбахтияй аҳамиятен 220 сомонай нархиш. Ана санга кош. Ана вае ки ҳози ман нишон додум кабутакша, фиолетовишам ҳастай игл. Ямам хе 220 сомон духтаро. Мана. Касседа дар кор шид, касседа кадом ранг дар кор мешава нависан. Иҷа рости гап ҳамқа хушрӯи блескожай пеш, вале навори мада наомадест ай ҳами блеск. Мана. Ана игла бине. И дубайские материалош. Неш арзонтарай. Чандаи? 180 сомон. Мана ина мудош бошад 180 сомон дӯстони азиз, марҳамат. Хоҳишмандон метавонед ки дархост кунед аз 180 сомона. Ям сангакош хушрӯзадагиай. Ҳамин рӯз машмуда 3 қолаб нишон додам духтаро. 3 қолаби санг. тамошобинони азиз, ана иша нигоҳ кунем манекенда чиқа хушрӯй. Мо интернет кати фақат кор мекунем, ёдовар мешам. Нигоҳ тоза санги хамелеон. Диден, аз иглам хоҳен ҳастай, материалаш лёнай. Нархаш 220 сомон. Кадомиш ки дар кор шид сурат гирифта мада партоен, мо доставка дорем. Бо ҳамин видео имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Хайр. Саломат бошед.